салом дӯстони азиз, инҷа ҳозир дадош камтар фруктигро омадиян ринак. Шаб ман ино гуфта будам ки тарафҳои ринак ба агар рафта монед агар ҳамон тарафова олуча биёрид, вақти закатка шудагӣ камтар компоти олучагӣ сах кунам гуфта. баъзе гуфти гапо ҳайку тӯпиша гиром биё гуфтам сараша гиром омад гуфтам ин хе гапо ҳаст. гуфтам шаб олуча биёред гуфтам. имрӯз ино рафта қариб 3 кило боим гелос барошта омадиян. хай акун овардан ба овардан чо мекунем, компоти гелосин сах мекунем. боз инҷо камтар ангур овадиян. хай ин зардолию клубникоша бачаҳо мехӯрад. замин камтар якта бонки 3 литра шавадам закатка мекунам, чунки закатки як бора бисёр кардана наметавонам. рости гап дилам зиқ мешавад, дилтанг шуда мебиём. барои ҳамин закаткаи ман ҳар сол ҳамихе як дон дудон ёки 3-4 када вай мекунам, закатка мекунам. хеле ки дидосед ман ҳозир инҷанда гелосҳои хвостикоша ҷудо кардам, тоза карда шуштам, ангурам тоза кардам. хай ангури сафедаш сали туруш баст ина намеандозам, лекин ангури сиёша расо шерин нағз пухтагӣ баст. зами ангури сиёша мекунам. рости гап компоти гелосигин хӯрдагию ягон бор кардагӣ набудам, лекин олучагин кардагӣ 5-6 сол пеш тоҷикистонанда кардагӣ будам. вообще-то занҳо ҳамин россияанда ягон бор шумо закатка кардагӣ бошедон дар комментарий нависед, чунки ман ҳозир бо фикр кардам ки ина хай ранги ин тоҷикистон боем ини агароти худо мобои нағз инҳо қадбо пухтагӣ не чихе ҳама медонада хомтар сали мекунанд то расива гиром омдадам ин чизоя намедонам. ман фақат ҳамин олучае меандохтам тоҷикистонанда, шакар ҳамроҳ мекардам, ҳамин оби ҷӯшидагӣ аболош мерехтаму тамом сах мекардам данаша кришка кити ҳамо кити ҳичи намешуд, хеле бамбидам намекард, сад намедод. ҳозир акун фикр кардам ки инҳо боз ихада ранги инамо агаротҳои худо мобои нағз офтоб хӯрдагӣ не боз бо ина ҳамихе кунам сад натиядми ёки бонка ки қити як бо ҷӯшонамми. ҳатман дар комментарий нависитон духтаро. ана дар инҷо 2 банки 3 литра маҳкам кардам, як донаш гелосин, як донаш ангурин. хонанда шакар камтар кам мондааст, барои ҳамин боз як банкаи дигар монд. пагоҳ магазин марафта шакар гифта биём, агар боз якта банкаи дигарашам сах мекунам. хеле ки дидосед кам кам акун ранг овардост. дӯстони азиз, хостам барои шумо витамина камтар гуфта гузарам. ин детский витамин барои беиштӣ, агар кӯдако беиштӣ шаванд, агар нимо недавно усмон ҳамихе беиштӣ шуд, баъд поликлиника гирон рафтам участковой врачомова, баъд амина нависта додан як рӯзба 2 маротиба принимат мекунад пеш аз хӯрок хӯрдан, 7 капли метиҳед гуфта нависта додан. бовар кунед аз замин аптека харидам, як бор якум рӯз уже дода будам ки уже действит кард, расо иштива даромад, вақтҳои охир расо беиштӣ шуда бурафтагӣ буд. як рӯзба бовар кунед саҳар мехезад, ҳечи намехӯрад, 3-4 маротиба хоб мекунад, якта печения ба зӯр мехӯрад. ҳамихе дилам расо зиқ шуд, хай гирон рафтам ки як бор чи ягон хе витамин гуфта. ҳамин витамина нависта додан, витамин дар ҳақиқат ҳам нағз баст. ҳозир 3-4 рӯз боз аст ки приёмкарост, амина пеш аз хӯрок хӯрданаш 7 капли як рӯзба 2 маротиба метиҳам. намин номаш элкар. дӯстони азиз, боз инҷанда камтар чевари кадосиям шабона. бача ҳозир телевизор тамошо карда шештиян, аммо корҳои хона макара шудам. дер боз аст ки ягон чиз дӯзак накардем. баъзе михе вақто мешад ки михе илҳоми ягон чиз дӯхтанӣ мебиёд. ин машинкаи ман аст аминҷа гирифтагӣ модели вообще кӯни кӯна
даври се рангӣ, лекин дар ҳақиқатан машинкава гап нест, расту нағз медӯзад. Инам хеле столаш кати аз сабаби ки хонаи мо яххонагӣ ки ҳай ҷои бисёр мегирад гуфта столаша ман дошта мондагӣ. Барои ҳамин кай ки агар кор мефармудагӣ бошавам, агар хеле боли столба гирон мебиёму кормо буд мекунам. Мананда чанда якта штапелам аст. Хостам ҳамин барои худам ягон чи дӯзам. Ягонта куртаи штапел дӯзам. Хеле хушраям дӯхта наметонаму, лекин кам вай мекунам, дӯхта метонам. Штапеле медӯзам. Боз дута болишчи майдачао мо ҳаст. Мена хлопни материал ин ми рӯш безеб шудагӣ ҳамна вай мекунам. Ҷилди болишча месозам, медӯзам дута. Боз бинҷанда яхе материал харидам. Ина шарф медӯзам. Худованд дӯстони азиз, ман оли агар будкада шавам, агар шарфе нишон метиҳам, дар ҳақиқат ҳам нағз ва буджет немешад. Ин ман зер якта интернет магазин якта курта заказ кардагӣ худам ба светаша мехел, лекин шарфе ҳамин ба монан наёфтам. Баъд материалаша харидам ки худам медӯзам гуфта. Оли курта буд, агар куртанта чихе жемчугаш буд, барои ҳамин агар жемчугаш бошад, агар барои ин бо жемчуг харида часпондан дар кор. Анами хеле ҳозир имрӯз камтар хеле корубори хона ки овора шудам. Дӯстони азиз, ман дар инҷо бо шумо хайру хуш мекунам. Дӯстони азиз, хайр воқеъ дар паноҳи худованд ҳама вақт хона обод бошед. Дӯстони азиз.